ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатовар тайёр намудам. дар видеои мо як лайк ва ба канали мо подписатсия мекунем дӯстон, мо бошад сар мекунем. рафтем. ин видеоро бошад дӯстон, як полис ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истодем, як ронанда бо ҳамаи мусофирҳои худаш ба авария дучор мешавад ва ҳамаи он одамоне ки дар даруни ин мошин буданд ҳалок мешаванд ва зуд ба ҷои ин ҳодиса журналистон меоянд. дар як муддати хеле ҳам кӯтоҳакак дар камераи як журналист бинед дӯстон ки чӣ меафтад. Ali na saída para Três Lagoas, esta caminhonete capotou e um idoso morreu na hora. Ali na saída para Três Lagoas, esta caminhonete capotou. бисёр аз комментаторҳо мегӯянд ки гӯё ин рӯҳи ҳамон шофёре бошад ки якчанд соат пеш ҷони худро ба ҳақ супурда буд. худи ҳамон одаме ки инро ба навор гирифтааст аввалан мегӯяд ки ман ягон чизро надидам, аммо вақте ки ман ин камераро дар хона тамошо кардам, баъдан фаҳмидам ки дар камераи ман ҷин ё ин ки аҷина афтодааст. баъд аз оне ки ин камераро ба сайтҳои интернетӣ мепартоянд, ин дар муддати хелоҳам кӯтоҳакак просмотри хелоҳам зиёдро ҷамъ мекунад ва ҳамаи комментаторҳо боз мегӯянд ки ин рӯҳи ҳамон ронанда аст. ин видеои хелоҳам аҷоибро бошад дӯстон, аз камераи видеонаблюденияи як хона дар штати Колорадо гирифта шудааст. соҳиби ин хона мегӯяд ки дар шабе дар хонаи ман аз ҷойҳои торикӣ садои хелоҳам аҷиб мебаромад. ман хостам бифаҳмам ки дар хонаи ман дар ҳақиқат чӣ гап шуда истодааст ва барои ҳамин ҳам ман камераи хонаи худамро гирён мондам ва пагоҳи субҳи барвақт ман камераи худро аз назар гузарондам ва чизе ки дар ин камера афтода буд дар ҳақиқат маро шок кард. чӣ хеле ки мо дӯстон дар ин ҷо дида истодем, аз ин тарафи хона ба он тарафи хона чизе ба мисли одам бо сурати бениҳоят баланд медавад ки дар ин ҳолат светҳои ин хона рӯшан мешаванд ва ин соҳибхона бошад мегӯяд ки дар хонаи ман дар ин вақт ҳеҷ кас набуд, аммо ҳамаи одамон мегӯянд ки ин видео монтаж аст. лекин соҳибхона боз як наворро меёбад ки ин навор аз камераи ҳамон кӯча гирифта шуда буд. чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истоем дӯстон, дар ин навор як духтар бо мӯйҳои сиёҳи дароз дар ин кӯча медавад. мо агар бодиққат нигоҳ кунем дӯстон, ин духтар аз ҳеҷ ҷой пайдо мешавад ва комментаторҳо мегӯянд ки ин ё призрак аст ва ё одаме аст ки худашро телепортатсия карда метавонад. ин видеои хелоҳам аҷибро бошад дӯстон, як духтар бо номи Изабелла бо як гурӯҳи худаш дар як деҳае ки он ҷо пур аз хонаҳои вайрона буд ба навор мегирад ба умеди оне ки ягон чиз меёбаду ва дар канали худаш мепартояд. дар аввал ин духтар хаёл мекунад ки дар ин ҷо ҳеҷ чиз нест, но вақте ки якчанд лаҳза дар ин ҷо мегардад, дар танаи деворҳо сояи одамонеро мебинад ва боз аз даруни хона садое мебаромад ки ин духтарро ба даруни хона мехонд. ин духтар боз ба ин ҳам аҳамият намедиҳад, кори худашро идома медиҳад. бо як садои хелоҳам тарсовар ин духтарро номашро гирифта баъд даруни хона мехонанд ва ин духтар аз ин садо хелоҳам зиёд метарсаду ба қафо ба сӯи мошинаи худаш мегурезад, аммо дар роҳ дар камераи ӯ як чизи хелоҳам аҷиб меафтад. хубаш дӯстон, худатон тамошо кунед. Aqui é uma das casas, as primeiras que a gente entrou. Eu tô ouvindo um barulho. ва вақте ки ин духтар ба ин ҷо меояд, ҳамаи он корҳое ки дар он ҷо бо ӯ шуда буд ба рафиқони худаш нақл мекунад, аммо рафиқонаш мегӯяд ки ягон кас туро фарёд накарда буд. ба тарси ин духтар боз якбора зиёд мешаванд ва ҳамаи онҳо аз ин ҷо мераванд.
ин видеоро бошад дӯстон як блогери ҷанубӣ ба навор гирифтааст. худаш мегӯяд ки мо ба як ҷои кӯҳна рафтем барои наворгирӣ, барои он ки ба мо гуфтанд ки дар ин ҷо гӯё чизҳои хелоам аҷиб мегашта бошанд. ва ин ду ҷавон дар аввал дар ин ҷо ягон чизро намебинанд, аммо вақте ки мехоҳанд ба даруни ин хона дароянд, касе ё ин ки чизе ба онҳо бо санг мезанад. ва баъд аз ин ҳодиса инҳо мехоҳанд ки ба ин хона надароянду ба хонаи дигар раванд. вақте ки онҳо ба дигар хона наздик мешаванд, оператор мебинад ки ба танаи девор чизе ба мисли одам лек либосҳои сиёҳ дошт, ба танаи ин девор мебарояду дар кришаи ин хона дар ҷои торикӣ пинҳон мешавад. Mira, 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 mira. Odín, ¿lo agarraste? Lo agarró en la mitad, ahí en el árbol, señor. ва инҳо ба ин аҳамияти хелоам зиёд намедиҳанд ва ба даруни ин хона медароянд. вақте ки ба ин хона медароянд, мебинанд ки як кукла бо чашмони кандашуда дар он ҷо овезон аст. онҳо худашон мегӯянд ки гӯё ин сиктан бошад ва дар ин ҷо ягон намуд ҷоду карда истода бошад. ва аз ҳама аҷибияш дар он аст дӯстон ки ин чиз ба танаи ин девор чӣ гуна баромад. ва бо ҳамин видеорои ки имрӯза ба анҷом расид дӯстон, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.